дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. гранти президентӣ дар соли 2023, коҳиши талоқу таваллуд ва афзоиши никоҳу фавт дар Тоҷикистон, таъиноти кадрӣ дар вилояти Суғд. дар шимоли Тоҷикистон сел якчанд хонаҳоро зер кардааст. ҳушдор аз ду рӯзи хатарнок дар Тоҷикистон. дар шаҳри Душанбе 80 нафар занону духтарони шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз дастгирии навбатии пешвои муаззими миллат роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бархӯрдор гардида бо дипломи Кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ғолиби озмуни гранти президентӣ дар соли 2023 сарфароз гардонида шуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. ҳолатҳои талоқ дар Тоҷикистон дар давоми нимсолаи аввали соли равон 26% кам шудааст. иттилоъ медиҳад вазири адлияи ҷумҳурӣ Музаффар Ашӯриён. ба иттилои манбаъ дар давоми нимсола зиёда аз 5000 ҳолати бекор кардани ақди никоҳ ба қайд гирифта шудааст ки нисбати нишондоди ҳамин давраи соли гузашта наздики 2000 ҳолат ва ё худ 26% камтар аст. вазир гуфт, дар коҳиши талоқ нақши кормандони мақомоти адлия низ ҳаст, чун корҳои таблиғотӣ барои ҷилавгирӣ аз пошхӯрии оилаҳоро пеш мебаранд. дар баробари ин вазири адлияи Тоҷикистон таъкид намуд ки ҳолатҳои сабти издивоҷ дар ҷумҳурӣ таи нимсолаи аввал ба андозаи 9% зиёд шудааст. мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандии Тоҷикистон таи ин муддат беш аз 32000 ҳолати никоҳро ба қайд гирифтааст ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта наздик 3000 адад зиёд мебошад. дар ин зимн ҳолатҳои сабти таваллуд низ дар ҷумҳурӣ ба андозаи 3% коҳиш ёфта ба зиёда аз 108000 ҳолат баробар аст. фавт дар ҷумҳурӣ ба иттилои мақомоти адлия 4% зиёд шуда ба беш аз 17000 ҳолат расидааст. дар бинои Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, маҷлиси Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дуир гардид ки дар он раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ, аъзои кумиҷроия, фаъолони ҳизб, собиқадорон ва аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони созандагони ватан иштирок намуданд. зимни баромад раиси вилоят таъкид намуд ки ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини таъсисёбиаш бо иқдомҳои шоиста ва барномаҳои созандааш дар байни мардум беш аз пеш обрӯ ва нуфуз пайдо кардааст ва ҳадафи аслии ҳизб ҳам амалӣ сохтани ормонҳои мардумӣ мо мебошад. бо назардошти иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Зафаробод таъин гардидани Зуфар Исмоилзода бо розигии раиси муаззими ҳизб номзадии Мирзо Қосим Каримзода, сардори раёсати ҷавонон ва варзиши вилоят ба вазифаи раиси Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд пешбарӣ ва бо тарафдории аксарияти аъзои кумиҷроия раиси Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд интихоб карда шуд. боришоти пуршиддати шаби 7 август ба фаромадани сел дар деҳаи Мадми ҷамоати урметани ноҳияи айнии вилояти Суғд боис гардид. дар натиҷа лоиқаи гилӯсанг ба 4 манзили зисти сокинони маҳаллӣ иншооти ёрирасон қисман зарар расонида, роҳи деҳа ва заминҳои кишоварзиро сел шустааст, хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи кишвар. гуфта мешавад талафоти ҷонӣ бар асари фаромадани сел ба қайд гирифта нашудааст. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ аҳолии деҳа ва техникаи муҳандисӣ сафарбар карда шудааст. бояд гуфт ки тариқи ҳашари умумӣ аллакай 3 манзил, иншооти ёрирасон 900 метр, роҳи байни деҳаҳо 500 метр, селпарто ва 120 метр наҳр барои обёрӣ аз лоиқаи гилӯсанг тоза карда шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд офати табиӣ ба вилоятҳои Суғд, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва навоҳии тобии ҷумҳурӣ таҳдид мекунад. манбаъ аз омадани селҳо низ ҳушдор медиҳад. бинобар иттилои манбаъ, давоми 2 рӯз, яъне санаҳои 8 ва 9 август дар як қатор ноҳияҳои вилояти Суғд, навоҳии тобии марказ ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон омадани селҳо пешгӯӣ мешавад. манбаъ меафзояд, селҳо бинобар об шудани пиряхҳо сарозер мешаванд. зимнан ин ниҳод аз сокинону меҳмонон даъват намудааст ки чораҳои эҳтиётиву бехатариро ҷиддан риоя кунанд. кумита аз ҷумла аз сокинон хостааст ки селроҳаҳо, ҷӯву каналҳо сари вақт аз ҳар гуна хасу хошок ба сангурек тоза карда шаванд, то сел роҳи озоди бурун рафт дошта бошад. илова бар ин манбаъ рафтан ба шикору моҳигирӣ ва ҷамъоварии ҳезму растаниҳои дорувориро тавсия намедиҳад. зимнан аз ронандагон риояи қатъии қоидаҳои бехатарӣ дар роҳ тақозо гардидааст.
در موج برنامه اطلاعاتی خبر.